салом алейкум дӯстони азиз. кулли мусалмонон моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо табрик мекунам. худованд ҳамеша тинҷиву амонития дар хонадони ҳар яки мо, ҳамеша дастархони мо пурфайзу пурбаракат бошад. кулли мусалмонони ғарибо, кулли мардуми тоҷикистон, ҳамаи шумо дар моҳи шарифи рамазонро табрик мекунам. ина барои ифтор тайёрӣ дидестем, авқот кардам, хонума камтар хонума кардам, бо чи салат кардам камтар, салати бай винегрет лаблабуқати. баъд бод як намуд пирожни мегум бупазам, пирожни турецки пирожнияй какао қати вай мешавад. нехали какао кен қати мекунем, кремушина шедрай лета варёнка, орд, 6 дона тухм ва равғани алейнак як 100 грамм бори, баъд як косада шир. ҳозир тарзи тайёркунишаш шуморо нишон медам. дӯстони азиз, аввал тухмро бо шакар мезанем, лат мезанем, баъд дигароша оста дохтан мегирем, шир, равған, охир да орд қати какао разрихлитил, мана хали разрихлитил якта медозем, ҳамаша аралаш карда меандозем ша. ана дӯстони азиз, тухмра дохтем, ина 6 дона тухм, баъд шакару қати латш мезанем. инҷа 400 грамм шакар, инҷа шир дора, чӣ дора, ширинак биёяд тесташ. манам хали дӯст. ана ширшам дохтем, руғаншам дохтем. аввал тухми шакара лат задам, баъд шир дохтам, руғанша дохтам, разрихлитила қати какао дар и орд аралаш кардам. инҷа да айма анам хали размери қошуқ 15 қошуқ ордай ҳозир лекин орда вай кардам бехтагим да ила қати вай чиқа нағз мебиёя, хали воздушни мебиёя. агар набезча ба куллача мемона. ҳатман орди висши сорт, орди ай ҳама сифати нағзиш боша, бо ай ордам зависит дора. ҳозир орчам медозам, аралаш мекунам, баъд вай руғанша дар вай листакан дарак руған мешакем, баъд тестамона мерезем дар духовка градуси 180 да мепазем. дар муддати 20 дақиқа ҳами пирог мепаза. и зависит ай духовкам боша, ки духовкаи оддилай тезда мепаза. ма такша гирон мемонам, болоша мекушам, 10 минут поён мепаза. аввал мебинем ки абъём до дам кардад, баъд болоша гирон мекунам, 10 минут дига болош обши нами пирог 20 минута дар духовка мепаза. тез пазакай. хел дӯстон, шуморо ҳам хеле кунем дар ифтор, ҳаматон сарҷамона ифтор мекунем. ҳам хеле дӯстони азиз, инами ғавси вайш тесташ анам қабояд биёя, тунуки бадам наёя, ғавси бадам неки ғавс бо камтар дирмиш сахти хеле дилаҷиқ меёя. ин намуд бо воздушни мебиёда, бисквит. дӯстони азиз, ин пирожни ма тайёр шуда буд, барвақттар буд, ифтор шуд. аз сабаби ифтор намозда дер мешуд, мо успеҳ накардем ки ҳамаша нишон диҳам. ҳамаи листаи қашахай хӯрдем.
намиқа объем додагия пирожниму болошда ва иқа шедрая лета қати чиз варёнка ба миксер задам болошда рехтам. Бо мехоҳед писта резен, майда кардам, хоҳед чормағз резен. Оли якта сурат мемонам, пештарак вай пухта будам, чормағз кардагӣ будам. Бо да ҳаму қати варёнка бо какаоам дохтагӣ будам, баъд кремиш сиёҳ омада буд. Аи варёнка қати ҳаму чизай шедрая лета уқа сиёҳ нестай. Хоҳед маскаи ҳаму маргаринои ҳаму чизанку сиёҳ ҳастай. Шоколадни масла навистагӣ. Анам халия мегирен чи қати варёнка мезанен, бо хоҳем боз сиёҳтар биёя, шоколадни биёя, бо мегирен камта какао ҳамроҳ карда болошда мешакед гармогарм. Бо гирифта 2-3 минут духовкаи ҷӯшда мекашонед духовка, ҳаму гармишоли рафтагӣ нест, мемонед, меиста камтар питатса мекуна ҳаму крем да танаи пирожнӣ. И пирожнӣ маҳсулоти арзон да хонаи ҳар як ҳамаи мо ҳастай да, хеле шир қати мешава. Тесташда расходуш калон нест да, нормале, бо ҳам бамаза. Ифторда нағзай бонем любое время хай кунед, бо дар ҳами моҳи шарифи рамазон бо баъди авқот мехоҳем камтар ширинӣ хӯред. Анам хали бо вай кардам салати винегрет. Ана салати кардагӣ и лаблабу дорад, чӣ қадар организм фоида дорад, хуна зиёд мекуна, хай бо гемоглобина баланд мекуна лаблабу, ҳамаш авашнояй. Ин мешуд ки ма майонезда ҳамроҳ кардам, майонез намекардам, оливкови масла қати аралаш мекардем. Хелам вариантш нағз буд, бо мо хостем ки майонездор кунем. Ҳай майонез ҳамроҳ кардам, лаблабуша бисёртар кардагиам, барое ки иммунитетмона баланд куна, гемоглобина баланд куна. Чӣ қадar нағза и лаблабу. Анам хали дӯстони азиз, бо як бори дига ҳамата ба ин моҳи шарифи рамазон табрик мекунам. Лайк монен, подписатся кунен, дастгирӣ кунен. Бо дастгирии шумо канали мо пеш мерава. Ҳар як ҳами блогер якдигаримона дастгирӣ кунем, поделиться кунем видеора. Бо ёрдами шумо, дастгирии шумо пешравии мо мешава, мо ҳам шуморо дастгирӣ мекунем. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад, дар ғарибо будагиҳо, дар мусофирӣ, ҳама кулли мардуми мусалмона дар паноҳи Аллоҳ бошед. Хай бо видеоҳои нав, ҳар хел рецептҳои нав, чизҳои беҳтарин барои шумо дӯстони азиз пешкаш мекунам. Хайр дар паноҳи Аллоҳ бошед.